Приветствую всех, мои дорогие друзья. Я глубоко извиняюсь, то, что предыдущий понедельник меня просто не было. Начнем с важных новостей. Те, которые хотят приезжать в Российскую Федерацию, теперь результат ПЦР-тестов сокращен с 72 часов до 48 часов. То есть, как вы сдаете, не должно быть пройти там 48, больше 48 часов. Поэтому, учитывая эту ситуацию, не стоит вам заранее, именно вот там на 2 дня раньше сдавать ПЦР-тест. Перехожу на таджикский. Сегодня у нас будет эфир и на русском, и на таджикском. Вы можете позвонить, вы можете сообщать, вы можете задавать свои вопросы. Я сейчас включу WhatsApp, вы можете позвонить. Салом алейкум, дӯстони азиз. Хеле аз шумо маъзарат мехоҳам, ки ҳафтаи гузашта рӯзи душанбе ман дар эфир набудам, камтар бо корҳои худ банд будам ва имрӯз мо эфирро сар мекунем ва як чизро ногуфта намонад. Вақте ки шумо ковид меспуред, ҳамон ковидҳои шумо 72 соат муҳлат дошт, яъне 3 рӯз муҳлат дошт. 3 рӯз муҳлати ӯро гирифтан, ҳозир 2 рӯз кардан, яъне 48 соат карданд. Аз 72 соат 48 соат карданд. Бародар Тоҷикистон душанбе ҳичи нашудааст. Устод Иззат Амонро 9 сол паси зиндон карданд ва он касро ба наздиктарин фурсат ба турма мегузаронанд, ба ҳамон обши. ҳозир бошад, хато накунам, агар дар ҷое қарор доранд ки бояд ки 14 рӯз карантин гузаранд ва пас аз он ба турма интиқол дода мешавад. Худованд ҳарчи зудтар он касро аз зиндон халос намояд. Дуогӯ бошед ҳама вақт. ҳамин рӯз як қисса карда мегузарам. ҳамин рӯз як бародаре ки мисол имрӯз мо дар суд доштем, суд иштирок кардем. Бечора мегӯд ки ҳамхеле дар бади ҷонам зад, ҳамин стройкаю кӯчаровӣ ҳамхеле образно мегӯм. Барои ҳамин фақат устод Иззат Амон мегуфтанд ки худо он миллатеро сарварӣ дод, ки тақдираш ба дасти худ бинвишт. Ба он миллат сару коре надорад, ки деҳқонаш барои дигарон кишт. Агар мо хоҳем ки дар ҳақиқат чӣ бошем, миллат шавем, муттаҳид шавем, як дастовардҳои нав кунем, ҳадди аққал бояд ки омӯзем. Ҳама вақт бояд ки омӯзем, зеро ки наомӯхта, илм наогирифта мо ҳеҷ намешавем. Ҳеҷ вақт ягон кас аз мисол кӯчаро тоза кардан, борро бардоштан ё ки ягон корҳои ҳамхеле сиёҳ кардан, мо ягон вақт сино намешавем, ягон вақт ягон каралёф дар байни мо пайдо намешавад, ки ба кайҳон меравад. Гузаштагонамро гузаштанд, ҳарчи вазифае доштанд онҳо карданд. Албатта барои ҳамин бояд ки имрӯз мо кунем, имрӯз навбати мо бошад, мо кунем. Аз ин чуқурӣ баромадан, аз ҳама кори осонаш ҳамин аст, ки каму беш ҳадди аққал мо бояд як боҳунар шавем ва агар хоҳем ки ҳиҷрат кунем, муҳоҷират биёем, ҳунар дошта бошем. Ҳамин як чизро ман бояд ки акнун ҳар дафъа, ҳам дар аввали пахши мустақим ва дар охири пахши мустақим бояд ки ин гапҳоро гуфта гузарам, барои чӣ ки шояд ки ба баъзеҳо таъсир накунад ва шояд ки ба баъзеҳо дертар дарояд. ҳамин вақте ки шумо пеш ба Русия қадам ранҷа менамоед, ҳадди аққал 1 сол пеш аз омаданатон, ҳамон хусусан ҷавонакҳое ки пас аз хатми мактаб меоянд, 1 солак забони русӣ омӯзед. 1 солак забони русӣ биомӯзед ва як ҳунар омӯзед. Мошинсаҳаткун бошед, ё ки устои мошин, устои телефон, устои компютер, мӯйсаргир бошед. Ҳамин ҳунаракҳое ки оддӣ ҳаст, ки мисол шумо хор намешавед ягон вақт.
ҳамаи ҳамин одамое ки ҳамин хеле корҳо мекунанд, як ба худашон як нуқтаи фурӯш кушодагианд, як нуқтаи савдо кушодагианд ё ки як нуқтаи ҳамон парикмахер сартарошона кушодагианд, ки хеле барои онҳо муфид аст. хеле барои онҳо муфид аст. барои ҳамин бародарон хоҳиш мекунам, аз бузургонам хоҳиш мекунам, ки ҳамин раҳм ба фарзандони худ кунед, раҳм ба фарзандони худ кунед ва раҳм барои худ кунед. Агар худ ки ҷавон ҳастед, ҳолиам иншааллоҳ то 40-солаам дер нашудааст як ҳунар омӯзед. Агар ягон мушкилие надорад, ягон иншааллоҳ ёд мегиред, забонам ёд мегиред, ҳунарро ҳам ёд мегиред. Каму беш шумо сар кунед, мард бояд ҳаросон нашавад, мушкиле нест ки осон нашавад мегӯям. каму беш шумо оғоз кунед, оҳиста оҳиста ҳамаш оҳиста оҳиста ҳамин вақти худаш кати чӣ шуда рафтан мегирад, осон шуда рафтан мегирад. худи ман ҳатто дар як вақт кандакорам будам, устои кандакорам будам. ҳолиам шояд ки ҳолиам тонам. хайр худоро шукр, ки ҳам дар Тоҷикистон маълумоти олӣ гирифтам, ҳам дар Русия маълумоти олӣ гирифтам. мисол шояд ки бар ҳамин маълумотҳои ман буд, ки каме хондагӣ будам, барои ҳамин ман он қадар азоб накашидам. ҳеҷ набошад, агар ҳамин метавонам ки як заявление нависам ё ки ягон жалоба нависам, ҳамун нони даҳани худро биёбам. суҳбатро имрӯз он қадар зиёд намекунам. ман мегиронам, бародарон, ватсапи худро гирон мекунам. ҳамун рақамҳое ки шумо айни замон дида истодагед дар экранҳои худ, ва ҳамун рақамҳо метавонед ки мисол занг занед. ҳозир ман ватсапро гирон кардам, дигар сообщениҳо паси якдигар омадан мегиранд. сообщениҳо бисёри бад омадан мегиранд. ҳозир шояд ки ба ягон 5 дақиқа пас аллакай зангро ман чӣ гирам, зангро гирифтанашро оғоз кунем. ҳоли сообщениҳои моҳи ноябр омада истодааст, аллакай 121 та сообщение шуд. баъзе навистаанд ки ҳатто ки ту ҳастӣ. агар ягон бошад, агар шумо ягон хоҳед, агар ман ба шумо ҳатто ҳамун маркази тоҷиконро чиашро медиҳам, чиаш мегӯям, ҳамун электронни адресиша мегӯям. агар шумо дар он ҷо саволҳои худро менавистед, агар бо хубтар буд, ман онҷо бо тариқи камтур медаромадам, бо ҷавоб медодам ва ба шумо мактуб, шумо ҳамчун мактуб ба ман мекунед ва ман ба шумо ҳамчун мактуб ҷавоб хоҳам дод. шумо метавонед ки айни замон занг занед, ҳамун рақамҳое ки 926 249 289 0405 +7 аввалаш. шумо ҳатто метавонед аз тамоми рӯи дунё занг занед тариқи ватсапро гирон кардам. ҳозир рости гап ҳамун саволҳои мардум омада истодааст. агар хоҳед, агар ҳамин саволҳое ки инҷо додагӣ ҳастед, ман ҷавобашро мегардонам. рейдҳо, бародарон, алайҳи муҳоҷирон хеле зиёд мешавад. эҳтиёт бошед. Он касоне ки бисёр дар ҷойҳои вай зиндагӣ мекунед, хубтару беҳтараш ҳамин буд ки дар як ҷойҳое зиндагӣ мекардед, ки дар он ҷо камодам бошаду вай аз назари чашми ҳар хел ҳамсояҳои бадбин дуртар бошед. зеро ки инҳоро худатон медонед, яке мағфул нашавед, агар омадан мегиранд, баъд ҳамин милисаро фарёд кардан мегиранд, омадан мегирад ба сари шумо. як зангро қабул мекунем. аллакай 28 та пропущений шуд, ман намедонам ки ин чӣ хеле шуд. алло. салому алейкум. ва алейкум ассалом. сӯзин ака бахтувар, хубе? ташаккур бародар. худосоз бошед. ака бахтувар, як саволе агар ту ма шумо пурсем. хай. ҳами патена ака пушти патен издават кардан дар кора ё ки аяму чек? аз пушти патент. вақте ман мисол чек ма аями издават кардагим, ай чек ай спас ай пушти патен издават кунам, чӣ кона мекунад тогда?
не аз пушти патент кунед ки патентатон аннулировать мекунам. برای من 2 بار уже کردگی میچ کنم میکنه тогда. Куне ҳозир ман надидам ки ҳозир патентҳоро аннулировать карда бошанд ва мо як шанс додан ки мисол то соли нава буду боштанамоя қонунӣ кунем. Барои ҳамон қадар фикр намекунам ки аннулировать кардагӣ ҳастанд. хубтар ҳамин буд ки ҳамон чӣ мекарде аз пушти ҳамон патент месупориде. از پشت پاتنت نشد سپردن نکنه. бале бародар, бале. Kayak saat tega. Şöyle ama bu 28 dekabr hatırmaz davat takdam ben pişti patenum. Agar ma 28 dekabr domuaz davat kınım bu sivil yakın domu diga pradlit kınım meşava yok ki tamu to kanım 28. Ман нафаҳмидам савол. Yine o zaman misal davat pradlit kınım domuha. Хай, 28 dekabrda. хай. Bu maksat bu son bu şava. Bu pradlit kınım domu diga çor mu şava mekanım khir yok ki ne? ҳамин чанд моҳе ки регистратсия шумо продлитиша мегӯед? Ne man misal akay khilay. Yine o zaman semaha registrasyon mekanım. хоб, Semaha. хоб. Ma o zaman misal 28 dekabr ma misal no semaha ne çek mekanım. 28 dekabr. хоб. Agar bu ama 28 dekabr bu son meşava misal. Oylik mi ya? O dekabr girom. Bu misal bu semaha diga çek bizanım meşava yok ki ne? мешавад, албатта мешавад. Ягон проблема надорад. Ya bu problem adam 28 agar bizanım meşava. бале, бале бародарҷон. Барои мая касгара призм мегане бояд ду мод бучава ҳам 28. не гапонеса метавонед ки то охири патента супоред. ҳозир агар шумо то охири патента супоред агар бурд мекунед, зеро ки патент қимат мешавад. Одамое ки месупоранд зарани ҳамон нархи кӯҳна кати месупоранд. Одамое ки намесупоранд бояд аз соли нав аллакай патентҳои вай нархи нав кати месупоранд. Тогда мешавад ки ман 28 декабр семоҳара биспорам продлит кунам регистрасияра 3 моҳ и 31 декабр ойлик меяд. Значит мешавад ки сразу ҳам ки через онлайн платиш кунам бо 3 моҳи дигар. бале бародар, бале. Шир акаҷон зинда бошӣ. Раҳмати калом акаҷон. алло. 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 алло, салому алейкум. ва алейкум ассалом. Акай бахтовар савол буд. бошад. мехоҳам паспорти дига кунам. хай, осва надорад. хай. паспортатон соли 2014 гирифтагӣ? 2014 гирифтагӣ бу. Аҳа. Баъд? Ма ӯзир расидаём. Миграсион карда номери паспорти кӯҳна мемояд мешавад патент карда. нигоҳ кунед, де вақте ки шумо паспорта нав мекунед, дар ҷое ки ба қайд гирифтагӣ яъне регистратсия доред, шумо ҳамонҷо меред, ҳамаша иваз карда медиҳанд. Дар миграсион кам осва мегузаронам баъдан? любой кор мекунанд. шумо бояд ки барои паспортро алиш кардан як бор муроҷиат кунед консулгарӣ метрика ҳамон паспорти даруна кати ба ин паспортатон ҳамин сета чиза шумо талаб мекунад, алиш карда медиҳанд. баъд мешавад граница убур накарда чӣ кунӣ патентдам? бале ҳамин то вая успед кунед агар мекунед шумо то 31 декабр. як саволи дигар, агар оилам ҳамиҷада бошад мешавад бе патент мақсад ҳамиҷа регистрасия карда гардад? оилатон не бе патент регистратсия карда намешавад. барои ин асос буданаш дар кор. яън хеле чӣ надорад? не ё хонданашон дар кор ё личени гузаштанашон дар кор оилатон. лаба ман писарам овардагим барои личени. амира регистрасияш чӣ қадр мешуда бошад? ман худам кор кардам. регистратсияш писаратон чанд сола? регистрация интери 3 моҳ бишним кардам. ай худам 3 моҳ ман патент падават кардам. ҳичи накардам. чанд сола бачатон? 8 сола. 8 сола бошад агар ҳеҷ гап не. шумо чанд қай ки дароз кардед
ҳамон қадар дароз кардан мегиред бо худ. ҳамин худам ҳаставан мешама. бале маълиш хоб раҳмати кунам. алло. салом алайкум. ва алайкум ассалом. акай бахтовар, дута савол доштам. боша. ма як бор дигар шумо занг задагӣ будум барои виз ва маҳкам кардагӣ гуфтум. Шумо саволатед бародарҷон, тез саволатед фақат. озу ин мардум каси овозотон гум мешавад. ма я прописка кардагиян бо виз маҳкамай гуфтан проверка карде. ҳавай чӣ мақсад фаҳмем аниқша ки чанд хайна маҳкам кардаги. як ҷо проверка кардем 3 сол гуфтан, як ҷо 10 моҳ гуфтан. нигоҳ кунед бародар, шумо ягон тариқи пасреники шинос нигоҳ кунед. тариқи пасреникои шинос, тариқи мисол ФМС шинос, тариқи ягон милисияи шинос шумо бе ягон мушкилӣ фаҳмида метавонед. агар официально фаҳмидан хоҳед, агар як заявление менависед ва ҳамон ҷое ки шумо маҳкам кардагӣ аст, заявление менависед ҷое ки шумо маҳкам кардагӣ аст ва пас аз он заявление навистан кати ҳамон перевод паспортатон ҳамон тараф почта кати равон мекунед, ҷавобаш ба шумо мебиёяд официально. мешунавед? тариқи шиносо ҳамон участкови бале через участкови шинос дидем мега ки 10 моҳ маҳкама. 10 моҳи дигар шояд ки мондагӣ бошад. Не 10 моҳа не, 10 моҳ мондагӣ бошад шояд. не вай дидиан гуфтан ки ай 10 моҳа маҳкамаи коруши. июни моҳи 2021. не вай 10 моҳ мондагӣ аст бародар. хая ин аҷаб нест, вай шояд ки дер шумо обнаружид кардагӣ бошанд, барои он қадар 10 моҳ монда бошад. дигам саволумака 5 сола аму видна жительство доштаги одам хона бихара даҳвай чӣ када меша оформид када ё ки не мешавад конечно. барои чӣ бачаҳо гуфтан ки намешавад. бачаҳо ҳар кас гуфтан мегирад, ягон чизам надошта бошед ҳозир мешавад. фаҳмо раҳмати калом. маъле худоҳафизтон кунам. лабай. салом алайкум. акай бахтовар. ва алайкум ассалом. акай бахтовар ҳамсари ма миграсионка 2018 ра дора. ҳамун миграсионка чхел регистрация бикунем мешавад? ҳозир намешавад. шумо то 30 сентябр метавонистед, анакнун бояд ки пересечение границы рафта биёед. агар мисола пересечение граница бикна запрет мемонаша ё не? барои ки ма не ҳозир нигоҳ кунед, нигоҳ кунед бародари азиз. рӯзи ҷумъа хабар гиред, мисол тоза бошанд, агар давида карда шанбе якшанбе пересечение карда биёянд, тамом мебиёед, сразу регистрация мекунед. шанбе якшанбе ягон кас шумо запрет намемонад. рӯзи ҷумъа бисанҷим шанбе бозор бирава мешавад? бале. хеле намешавад ки мисол бирава тоҷикистон ямо бесава бия? метавонад хеле рафта истад гӯяд, агар 3 моҳа мисола омада метавонад. ва охир хеле бародарҷон фолгунӣ карда намешавад. ман намедонам ки чӣ история дорад ҳамсари шумо. барои ҳамин хубтару беҳтараш набошад, агар ҳамин давида рафта биёяд, ҳуҷҷатҳоша қонунӣ кунад. рӯзи ҷумъау шанбе бозор наво машага ака бахтовар ҳазор раҳмат. ҳамин як ду вақти охир
одамо хеле кам шуданд ва ҳамон прямой эфир, барои чунки 300 нафар зиёд одам медаромад таромошо мекард. Дигар ҳамон гуфти ҳукуматиҳо ҳамон ман мисоли на ба шӯхӣ гуфта истодам. Мисол ягон каса бадбинӣ надорам, на тарафи инаш, на тарафи инаш. Мегӯям ки тарафи ҳамин бисёри шумо медароед, агар ҳамин ҳаллеҳаллею балебалею ҷангу ҷанҷоле ки мисол аз тарафи мухолифин бо ҳукумат мешавад, ҳамонро тамошо мекунед, баъд сарсону саргардон мегардед. Як савол пайдо мешавад, манам дарёфт намекунед, як киси дигаам дарёфт намекунед. рӯзи душанбе хоҳиш мекунам ки шумо дароед тамошо кунед, як чиз барои худ, як соатам бошад баҳра баред ва дар кор барои худи шумо мешавад. алло алло салом алейкум акай бахтовар. ва алейкум ассалом. аки бахтовар, ман як савол доштам. зани ман граждани Россия, ман Тоҷикистон бурам, метавона ки мара запрет монанд? шумо официальный брак доред? официальный брак дошта бошед, занатон гражданин бошад, агар запрет монанд, шумо даводав карда кушода метавонед. метавонам. бале. фаҳмо. раҳмат калон ака. мале. саломат бошед. обод бошед. оз як чиза ногуфта намонам. вақте ки шумо хона мехаред, ягон хонае ки мисол регистратсия карда мешавад, шумо фарқ надорад шумо гражданин ҳастед ё ВНЖ доред ё РВП доред, ягон ҷои мушкилӣ надорадем. ягон ҷои мушкилӣ надорад. шумо ҳар каса метавонед дар он хонатон регистратсия кунед ё ки худатонро регистратсия кунед. алло салому алайкум. ва алейкум ассалом. овозатон гум шуд бародар. алло лабай лабай автозавоз омад. ман як сола патент кардам ако, ҳамаша супурдам. период баъди соли нав чӣ мешавад ҳамон? не, агар шумо супурда бошед, агар баъди соли нав ҳичи намешавад. ҳамон нархи кӯҳна ки меспуред, тамом, дигар ҳичи надорад. раҳмат, салом бошед. ҳамон шумо супуридед, пулаша дар назар доред, правильно? пулашу регистрация ҳамаша супурдам. то охираи патента, правильно? то охири патента бошад, агар ягон ҳичи надорад, аллакай гузашт рафт. бародарон, патентотона агар маблағ дошта бошед, агар супуриданӣ бошед, агар ҳозир супуред, ҳамашро супуред, шумо то охираша супуред, тамом ҳамон 5341 рубли месупуред. аз моҳи нав, аллакай моҳи оянда, соли нав ки соли мелодии нав мебиёяд, шумо бояд ки аллакай 5900 сумӣ Москав фақат супурад. дигар регионҳо, ҳар регионҳо аз инфляция нигоҳ карда баланд мекунанд, патента баланд мекунанд. барои ҳамин эҳтиёт шавед бародаро, супуред. хубтараш ҳамин буд ки мисол месупуредед, агар чӣ хубӣ дорад. нигоҳ кунед, вақте ки ҳамин патента месупуред шумо, якумаш ҳамин ки яку якбора регистратсия то охири патента мекунед. ин як. дуюмаш ин ки ҳамон ҳар моҳ дар он посредникҳо мисол пул наметед, мисол мана манакун намегӯеду, мисол 9 моҳ мондагӣ бошад, агар пули як регистратсия кардед, шумо 3 регистратсия карда мегиред. аллакай 6000 як регистратсия дар Москав 6000 кардагиам. хай инсоф худо ба худашон тиҳад. 6000 рубл кардагиам як регистратсияро. барои ҳамин нигоҳ кунед, 6000 рубл 18000 мешавад. боз 10 моҳа бошад, агар уже 500 сумӣ бо 5000 дигар мешавад. аллакай 23000 шумо фоида мекунед. хана 20000 фоида ҳам кунед ки фоида мекунед, барои мо хубтараш ки ҳамашро супуред. алло салому алейкум ака. ва алейкум ассалом. акай бахтовар, амира мегуфте ки ами патена чанд ка мондан бораи продлени чанд ка мондан сахирва мерафта бошад. ҳами охирон чека месупуред, охирон чека. баъд меред охирон чека супуред, баъд равед, тамом. не чанд ка мондан да брин фарқ надорад. як моҳ пеш. майли, раҳмат.
патентҳои одамое ки патент надоранд намедонем ки баъди соли нав моро чӣ интизор аст. барои ҳамин хубтару беҳтараш ҳамин буд ки шумо патентҳоатонро мекардед, бурда месупурдед то ҳамин 27-28 ҳамин вақтҳо равед патент супуред, то ки патенти нав бигиред. ин хубтар мешавад, барои чӣ ки намедонем ки баъди соли нав чӣ моро интизор аст ва баъзе ва ё маҳкам мешавад, баъзе ҷойҳо маҳкам мешавад, барои регистратсия кардан фалон бисмадон шумо бо проблема мешавад. барои ҳамин шумо равед патентатона патенти нав хоҳед ки гиред, хоҳед ки мисол буду бошатон дар Русия бошад, хоҳед ки чӣ бошад, албатта патент месупурдед хубтар буд. мо шанси калон дорем. якта аз шумо хоҳиш ҳамин ки дар регистратсия дошта бошед, регистратсиятон дар база даних бошад. регистратсияи шумо вақте ки дар база даних ҳаст, пас аз он рафта патент супуред. набошад агар патентатон месӯзад, регистратсиятон метавонад ки дар ҳамун ҷояш шуморо мисол фарёд кунанд, милисаҳоро аз ҳамун ҷо гиранд баранд депортатсия кунанд. илтимос пеш аз ҳамун патент супуридан шумо равед як бор чӣ кунед, ҳамун посредника гӯед ки ҳамун подтверждении регистратсияи шумоятед, то ки худи ҳамун посредникам сарсон нашаваду ва шумоям сарсон нашавад. зеро ки ман мушоҳида кардам, аз 10 регистратсия як регистратсия дар база намеғалтад. ҳамун посредникҳо бурда оптум дар ҳамун инспекторҳо супуридан мегиранд. вақте ки дар инспекторҳо месупуранд, ҳамун инспекторҳо чӣ мекунанд, гирифта чиз ҳамаша дар база намедароранд. як хелашон аз фаромӯш мекунанд, як хелашон як тарафи дига мемонанд. ҳамхеле аз 10 якта мисол лишни мебурад, лишни не дар база нест. барои ҳамин бо шумо хоҳиш мекунед, албатта ва ё мегиранд дар база мемонанд. ба ҳар ҳол ҳамхеле ҳодисаҳо бисёр шуда истодааст. бародарон, ман телефон ҳам гирон кардам, ба телефонҳои манам занг занед мешавад, ҳамон чизе ки шумо дар WhatsApp дида истодаед. барои чӣ ки ҳамин вақте ки мухолифин ҳар рӯз баромад карда истоданд, ҳама таваҷҷӯҳи ҳамин мардум дар ҳамон ҷангу ҷанҷолу ҳамин бозиҳои сиёсӣ рафта истодааст. бе ин мегӯм ку 300, 400, 500 нафар мисол одам мебаромад. ҳозир хеле имрӯз аллакай чанд нафар баромадааст? имрӯз 21 кас, 24 кас, 25 кас ҳамхеле баромада истодааст. алло. лабай. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Ака, баше мо савол доштем. боша. Патента, короче, ма 18 октябр ба тайёр шуда патент мака. хай. Лекин ман 6 декабр бигирифтагиям. хай. Я моҳаша фақат бурдагиям. чанд моҳаша? Я моҳаша 5 рӯз пиша чи як рӯз. бародарҷон, як моҳи дига супуред ки вай аллакай бо нагиранд аннулировать кунанд. агар шумо дастгир кунанд, агар розу мебаранд, патент наспурд гуфта депортатсия карданашон мумкин аст. ҳоли дустор мешавад ка? мешавад. саломат ака. мардуми мо бисёр ҳамхеле ҳалеҳалею балебалегӯя дӯст медорад. медарон дар ҳамун сайтҳои мухолифин ҳамна тамошо карда мешинанд. хай ин мисол ҳар кас мисол хоҳиши худаш, ягон кас маҷбурӣ нест. баъд ҳамхеле як гирон мекунад одам, 216 та сообщение мебиёд, баъд намедонад ки одам кадомаш ба ҷавоб диҳад. дар вақташ мисол занг намезананд, мисол банд мешаванд, дар ҳалеҳалею балебалею мардум кати мегарданд. ҳозир зангҳои ҳам хеле ва хеле заиф шудааст. ҳозир мисол ягон 10 та савол ва ҷавоб дода бошем. бародарон, касоне ки савол дорад, марҳамат занг занед. мисол ё дар экран нависед ки ман бинам, ман дарам гум мешавад, кӯтоҳ карда нависед то ки ман бинам. агар мисол саволҳо набошад, агар
фақат гудок равон накунед. 40-45 гудок роҳӣ кардед бародар. Гудок равон накунед. Аз ин тараф ман шумо занг зада наметавонам. алло. салом алейкум акай. ва алейкум ассалом. ду савол доштем мо. бошад. ҳамин барои дар гражданство спурдам тоҷикистон 300 ҳамин салафӣ гузаштагим. афқати озод шудагим. ҳамин ягон ад мекунам ба чӣ? аф кардагӣ бошад агар аф шудагӣ бошад агар вай суд шудагӣ нестед ки шумо правильно? суд шуда гуридан суда баъди суд мақсад ҳамин чизо мақсад чӣ шуданда? афқати ҷавоб монд. аф шуда бошед тамом. аф то есть маънош ҳамин ки шумоя бахшидан. як савол дигар. баъди ҳамин соли нав гуфтан ки патентҳо қимат мешавад. пеш аз соли нав метавонад ки як 4 моҳа 5 моҳа патентро сразу бикунем ҳамин 4 соли битер даем да. мешава. ҳамаша спуред. хубтару беҳтараш ҳамаша спуред. ҳамаша спуред ҳамаша спуред. баъд регистратсия мекунед. ҳамун регистратсия то охири патента мешава баъд. хеле шуд ҳам занг шуд ҳам чӣ шуд ки бародар аз нав занг занед. бахшиш ба фикрам мобайни занг задан шумо хеле збурос шудед. гап занед бародар. ҳамин савол дигари ман додум ки фаҳмидам. раҳмат. чанд хат пештар мед. ҳамаша спуред. зарани ҳамаша спуред. тамом дига ҳичи надорад. зеро ки дар ҳамин маврид бисёр баҳсҳо будан. ман худам наздикӣ дар пеши як начальник рафтагӣ будам. онҷо худаш ҳамоноям ҳамин гапҳои маро тасдиқ карда гуфтанд ки ҳозир спурӣ агар ҳамашро тамом дигар ҳоҷат ба спуридан нест. То есть авансовая платёжкатон бисёр дигар намеспуреда? бахшиш як чиз дига пайдо шуд. ҳамин фарзандомонам регистратсия накунем, мо регистратсия дорем мешавад? Не, кати худатон регистратсия кунед. бояд ки фарзандотон кати худатон регистратсия кунанд. ҳар ду моҳ баъд мо регистратсия мекунем ё бояд моҳ баъд регистратсия кунам? чанд кати чанд як кас ҳамун тариқи як кас кунед хубтар буд мешавад. ҳамун шумо патента мисол ҳамашро месуред. фаҳмде? шумо то охири ҳамун патент регистратсия карда медиҳанд. ками фарзандатонам кати худатон то охири ҳамун патента регистратсия карда медиҳанд. тамом. ҳамон қадар кор. бародарҷон, бародарҳое ки мисол телефонотон маблағ надорад, кати ватсап занг занед. ман аз ин тараф занг зада наметавонам ба шумо. ватсап кати занг занед хубтар аст. шумо мисол сос равон мекунед ё это человек попитался вам позвонить ё абонент менависад, хубтараш худатон занг занед. ин телефон фақат барои занга гирифтан, занг задан нест. аллакай чанд сообщение омад ки мисол этот абонент питался вам позвонить гуфта. як кас нависаст ки салом, обжаловать решение суда статья 12.27 административное правонарушение. Можно все обжаловать, только вовремя надо делать это. алло. алло. алло, салом алейкум. ва алейкум ассалом. созина как созай. шукр. я савол доштам, ага гуфтам бошад. я мошин харидем ака як 5-6 моҳ пеш. мошин литсензия дошта.
ماشین های کردیم штрафуй калон зада ай аввал назада буд ин моҳи май апрел ҳама харида будем ай сентябр и тараф штраф зада штрафу наомада нигоҳ кунеда шумо мошина гирифтед ба номи кӣ карде мошина гирифтем дар номи бародари тоҷик кардем нигоҳ кунед бародари тоҷикда карде ҳамон номероша монда истод ё номери нав гирифте номерои нав гирифтем мо региони шалиши ҳама шалиши алиш шудан шумо ҳамун равед гаи договор купли продаж кати раве чӣ штрафе ки ҳаст ба сари ҳамон одама соҳибаш равон мекунанд гирифта аз номи шумо выписад мекунанд штрафа гаи рафтум гаи ба кала нагирифт мади рӯй мекуна мади мега ви должны сами раста через суд не через суд хеле гап нест бародар гаи меред гари ё главни управлени гаи равед заявление нависед спуре тамом ҳамуна копия мекунед мегӯед ки ам хеле мошина харидам мошин уже лицензия надошт гуфта вай кунед вай дастари ҳамун худи ҳамун бармегардонанд ба сари ҳамун соҳиби пешинаш бармегардонанд ин хеле ҳолатҳо бисёр шуда гам фақат договор купли продаж катитон бошад договор купли продаж намедонам нест аммо роҳош ҳаст бале адвокат лозим нест инҷа бародарҷон шумо фақат мегиред договор купли продаж документҳои мошин кати меред главни управление муроҷиат мекунед ки прошу короче освободить меня от уплаты штрафов так как у меня машина зарегистрирована на моё имя или на человека который зарегистрирован с такого-то момента гуфта менависед прилагается договор купли продажи гуфта ва ё мебинам дига ҳамун штрафҳое ки аст ба калаи ҳамун одами пешина мегардонанд ана ивай кардиам ки дар ном шайкӯи бача ёдаме ки дар ном и одам неста май моҳи сентябр ай 15 сентябр киде тамиси чӣ дорум доверенс генерали 6 моҳа мада нависондагӣ буд кани ҳамон одам худаш вай дар тоҷикистон кай мебиёяд ма занг задам вай мегам ман наметавонам рафта проблема дорам худа дал шумо дар москва қарор доред бародар хай нависта монед ман назди ман биёед кани кӯшиш мекунем ки ҳал мекунем ман проблеми гаи кати нависем маълим шумо кадом ҳамин номер да бинависам ватсап да майли ҳазор омада майлиш хеле ҳодисаҳо хеле зиёд шудагиан ҳозир бародарам мобайн занг зад куштем гап занед бародар акай бахтовар ами будакоя 2 сол пеш омадаган я бор пропискаи чӣ кардагиан оригинал кардагиан дига то ҳоли берегистрация намоя вақте прописка ягон штраф ягон чӣ мекунад не шумо через посреднико мекунед ку правильно ами я бор омадаги шумо да кардагиан 2 сол ҳеҷ кор намекунад шумо вай посреднико катишка штраф намекунад ман надошту ҳеқа сол прописка ба ҳеҷ гап надорад ая меша бо прописка када бале бале алло ва алайкум ассалом ташаккур панҷуми январ тамом мешавад конечно пешакӣ ҳамаша спуред то охири патента пешакӣ ҳамаша спуред бисёр хуб мешавад конечно метавонад моҳи март шавад ҳамаша спуред то моҳи март спуред
бародарот, ин телефони дастӣ ман ки дар ин ҷо ҳаст, телефон накунед. Илтимос, ҳам айсу телефон карда истодан, ҳам айсу, ҳам ватсап, ҳам хеле вай занг. Алло. Алло. Ассалому алайкум, акай Бахтовар. Ва алайкум ассалом. Соза акаҷон, хубе? Саломатитон хубе? Ташаккур. Акай Бахтовар, як чӣ пурсам кунам, ка мумкина? Хоб, боша. Ҳамин бародаро яда касбати муҳоҷиратен ростигап. Яда савол дар сари мо гаран када ка ростигап. Мегӯяд ки мақсад билет гирӣ рави хонаво. Мақсад ҳам патент агар падлид кунӣ чӣ кунӣ наместа, мақсад дар кор нестем дафъа бекунӣ. Ҳамин гап ака мақсад ҳичи намешад. Шумо ҳозир нигоҳ кунед, бале рост гуфтам. Ҳозир агар шумо патента полни пулаша меспуред, патенти шумо мисол то моҳи 11 ноябри 2022 шумо полни супуред, куҷое ки равед биёед ҳеҷ гап надорад, фақат регистратсияи нав мекунед. Регистратсияи шумо аннулировад мешавад. Регистратсияи нав? Бале. Саломат бошед ака. Майли, обод бошед. Азор раҳмат акаҷон. Майли, худоистон. бародари 40-45 занг зане. Алло. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Кай Бахтовар шумост? На, шукри худо. Кажам квоте пасренди ки харид мешавни, ман вайро споридам, отказ омад, билам ки квоте бихӯрам. Мешавад мешиносад? ҳамин савола ҷавобша худатон медонеду бо мепурсед, бародар. Як шиносам харид, квоташа гирифт, 5 сола кар гирифт, дили ман 100 киром накунам. Конечно, одами шинос дошта бошед, агар квота додан мегиранд. Ҳамин пурсам гуфтам, ягон зиёнаш набошад, шумо пурсам. Хай квотатян агар ягон зиёнаш нест, шумо албатта ҷиноят содир мекунед ки пул метиҳед да пасленигу, пасленик ҷиноят содир мекунад ки да вай пул метиҳад, бо вай ҷиноят содир мекунад ки пул мегирад. Не ки вақте ки пула ки гирифтан мекунам квотаи дига вайаш проблеми худи ваё. Агар шояд кунам мешад акаҷон? Бале. Раҳмат ака. Алло. Салому алейкум, ака Бахтовар. Ва алейкум ассалом. Ака Бахтовар, ами чӣ пурсем, ами патенти ман то моҳи марти 2022 сурохаш. Дина ман спордум пули патент, не чӣ гавзам. Короче, 3 моҳе 4 моҳ спордам то моҳи апрел, амура мешавад як моша гардонда? Бале, бале, мешавад, мешавад. Киҷо рафтам дар налогове меред, ариза менависед, мегардонам. Паместу регистратсия. Ҳамуна фаҳмонед. Майли, вай фақат чекатона баред, чеки чорумам баред, копияша мегирам. Май раҳмат калон акаҷон. Саломат бошед. чӣ хел одамо хубанд, якбораам хеле спорда мерам ки дар ҷои патент вай надорад. Системаи ё қабул кардан мегирад, фарқ надорад, ягон 10 сола ҳам пули патента според рафтан мегирад. баъзе одамо буданд ки мисол ба ҷои 5341 сум 54000 споридагиам рафтан мегирад. вай фарқ надорад, якбора 10 моҳа меспорад. ӯ бародари 1078 занг задагӣ одам бисёре
Labay. Alo, salam aleykum aka. Va aleykum assalom. Nashud chi zang zedam dar YouTube دیدم kanal shuma efir بود. Boşa gap zan. Patentimi giriftim. Aka patentim 8 число буромад ага нахуми мо. Баъд ман получат кардам 21 число. Баъд бо продлить мекунӣ ки мақсад пулиш аз Сбербанк мегзаронӣ. бо дин платёжа бо 21 да гузарондам. ҳозир патенти ман сӯхта насӯхта чӣ хел мешавад баъд? Шумо бояд ки апушти патент спуред бародарҷон, намесӯзад иншаалло, як бор дубора ҳеҷ гап надорад. Ва ҳар ҳол як хел вақт баъза обновид мешавад, 1 соат дер мекунед, патентатон аннулировад мешавад. ҳозир ҳамин ман ҳамин қаздадам натонистам проверка дар шумо партом я не ин ози проверка фақат шумо лични кабинет кати дар омода метавонед. И то ҳамун лични кабинетам ба ягон хок нест. значит ҳозир ман наметавонам чиз карда ҳозир проверка не спуред патентатона спуред иншаалло ки сӯхтагӣ нест. 3 бор споридам да 21 число қати. ҳозирам бо просрочит кардагиед. Значит акун шумо 21 сентябр спурдед, 21 октябр спурдед, 21 ноябр спурдед. Правильно? ҳозир нигоҳ кунед, шумо хеле карда бошед, агар ҳозир ҳарчи зудтар имрӯз пага спуред бо бале 21 ва не аллакай ҳозир спуред аз январ сар кара аллакай шумо фақат ҳамун нуҳум спуред. сӯхтагӣ нест значит ман фикр мекунам ки сӯхтагӣ нест. ягон вақт надорад бисанҷам ака. вақташ ба санҷида мешуд. ман намедонам ки чӣ ба ҳамино ҳамхелӣ кардан. беақлӣ кардем гаштем 8 число патент гирифта ё чӣ қати числои 21 патент кард чӣ қати ин я ҷо дар YouTube тамоша кардам хеле гап канали шуморо ман подписата кардагим чизар доштим кай медояд гуфта как раз дорам омад ки занг задам барам ака. бошад бародарҷон, занг задан гиред, ҳар вақт занг занед, поделиться кунед, савобаш мерасад, ба худатон савоб мерасад. иншаалло мардум аз як чиз баҳра мебаранд, мардум як чиз мисол сарсон намешаванд. ҳамхел шумо барин одамо хеле ва хеле зиёд ҳастанд ки намедонам патента кайс меспуранд, дигарашро кай меспуранд. барои ҳамун поделиться кунед. ҳеҷ аз барои худо мо мисол ягон чиза реклама намекунем, ягон сиёсат гап намезанем, ягон кори дигар намекунем. мо фақат дар бораи ҳамин муҳоҷират барои кӯмаки якдигар, барои ба дасти якдигар гирифтан як чизро фаҳмидан ки барои зиндагии мо ин хеле зарур аст. ҳозир шумо ака барои сиёсат диққати ман ба дурай. сиёсата мефаҳмем давлат да мегаштем. намедонем дар ҳамин ҷо давлат гаштем кор кея муҳоҷирем барои зиндагӣ кор кесадем барои сиёсат биҷай. барои ҳамун гиред поделиться кунед, лайк монед, поделиться кунед, роӣ кунед як касба ки мисолам хел одам ҳаст ки ба саволҳои шумо ҳар рӯзи душанбе ҷавоб медиҳад, занг занад, бо як киси дигар мефаҳмад. фаҳмидам. значит ман споридам бигирам пага бо буран Сбербанк. пага спореду вай моҳи оянда уже аз пушти патент според сар кунед споридана. мале худо истод. раҳмат акаҷон, ҷазакаллоҳ хайр. мале ва як. алло. салому алейкум. ва алейкум ассалом. эфир занг задаем? бале бародар. вақторе савол буд. ҳамин мо гражданство спориданем аз тарафи падармон дар дигар шаҳри Россия пропискаш. мо метавонем дар Московская област спорим? шумо 18 сола бошед, агар дар куҷое ки бошад метавонед според. фақат падаратон прописка дошта бошанд. дорам прописка доранд. шумо худатон равед дар ягон ҷо худатонро регистратсия кунед. регистратсияе ки дар база регистратсияи хона, хеле регистратсияи подарҳаво не, регистратсияе ки дар хона аст. дар хона аст. хеле через посредникҳо мекунед ва ё аслан ҳам хеле ҷо нест.
аттестат синфи 11 надорим, 9 дорим. Мешавад ё мешавад. Фарқият надорад? Не. Синфи 9 доред мешавад. Азур раҳмати калон зинда бош. Мале, обод бошед. бародар ба занг занед. бахшиш бародаро аз 4 тараф инҷа ҳам занг зада истодан. бародар ислом, агар шумо мана тамошо карда истода бошед, ба занги шумо ман ҷавоб гуфта наметавонам. бародар саволатона дед, ман шумо чиза на... ва алейкум ассалом. ман худам занг задам дар шумо. Ака мебахшед, мо визамо маҳкам буд. Хай. Ман падар, модар, аку бародар хона дар Дамаскат дорем, визамо кушодем. Хай. Бо ёрдами бародаро через суд. Хай. Хуб ман Тоҷикистон рафта димош дар Тоҷикистон гаштам омадам. Визаи ман кушодам, ман гаштам омадам, аммо номам дар чорни спискаи мигратсиони служба. шумо бародар он касе ки шумои кушодагӣ аст гӯед мактуб кунад, решени суда гирифта мактуб кунад, аз шумо аз чорни список мебурорам. решени суда гирифтан дар кунад. Решени суда албатта решени суда гиред, равон кунед ба ҳамон главни управление ки шумои маҳкам кардагӣ аст. Тамом. Фаҳмдед? Фаҳмо. Баъд як чиз дига ки решени суд чанд қадам мақсад суд метиҳанд. решени суд ами ариза менависед, тариқи почта ҳозир равон мекунед, ба почтатон равон мекунанд гашта. Менависед мисол менависед ки кадом суд? Суди шумо? Суди Нагитинск. Вот Нагитинский районный суд города Москвы, мисол от гражданина Таджикистана фалони Бесмадон. Заявление, прошу выслать мне по почте решение суда от такого-то числа по такому-то делу. Подпись и дата. Тамом почта ки там хели менависед равон мекунед ва ҷавобаша интизор мешавед. Ман ҳозир шумо ҷавоби шумо дар прямой эфир пас аз 52 дақиқа ҳаст. ҳамин гапҳои мана агар хоҳед ки такрор шунавед, дароед тамошо мекунед, аз рӯи ҳамин гуфторҳои ман мекунед. Як бор дига мегӯям, мегузарам. Менависед Нагатинский районный суд или городской суд города Москвы от гражданина Таджикистана Эшфа Тоша Фалончевича. Заявление. Прошу отправить мне по адресу такой-такой постановление суда от такого-то числа на мое имя. Дата и подпись. Хоп, саломат бошед. Мале, худоҳафизатон кунам. Алейкум ассалом. Лабай. Салом алейкум, ака Бахтовар. Ва алейкум ассалом. Тинч хуб, саломатӣ хуб. Ташаккур бародар. Худо нигаҳбонтон боша. Як савол доштам, ака. Ҳамин ман вид на жительство дорум. Хай. Зану гудак ман овардагим. Ҳаминҷа ҳамин метавонам на ҳамин основаниями чизи ман якум вид на жительство ба ҷо ки ман гражданство нагирам ё наметавонам? Не, кӯдакотон метавонанд. То есть на основании ҳамин вид на жительство ман метавонам вид на жительство гирем? Кӯдакатон метавонад, занатон не. Фаҳмидам. Ана ман ҳамин чира вид на жительство ҳамирам на основании ҳамин гудак гирифтагиё. То есть ай гудаки русия. Фаҳмидам. Ана метавонам дар гражданство подават кунам ки
не агар загс кати бошад агар ҳамун кӯдаки шумо дар вақти загс бошад агар метавонед агар дар берун аз загс бошад шумо наметавонед то 18 сола нашавад наметавонед майли худо истон авз телефона кушеда бародар алло ва алайкум ассалом баланд гап занед бародарҷон баланд гап занед аз дурии овозтон хеле паст омадааст истодааст паст хеле ва хеле паст бародар паст хеле паст овозтон алло ва алайкум ассалом акаҷон ман як савол доштум ҳамин барои гражданство кардан чӣ документу даркорад смотря чӣ кати месупоред шумо загс кати бошад агар ҳамун барои гражданство кардан паспортатон регистратсия мигратсиони сурат госпошлина чӣ месупоред бо знание русского языка ба фикрам унҷа буд паспорти ҳамсаратон копияи загс лозим мешавад дар як ҷо бояд ки кати ҳамсаратон регистратсия дошта бошед госпошлина 3500 рвп якум духтур мегузареба як сола гирифта намешавад бародар шумо як сола гирифта метавонед ба он шарте ки ҳатто успед намекунед охи як сола шумо не намебад кӯдак асос шуда наметавонад шумо як сола гирифт не майли раҳмати калон ака майли бародарҷон бисёриҳо кӯдака дар номашон мекунанд эҳтиёт шавед ки яхе рӯзҳо ба калатон бор мекунанд вай супурда мегаред алимент супурда мегаред алло Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Barodar мо як кристиан хасе. Ами нафаҳмидам. Депортация кушода албатта мешавад дар он вақте ки асос дошта бошед, яъне зан, фарзанд, падар, модари гражданин дошта бошед ё ки шумои ноҳақ депортация кардагӣ бошанд мешавад. ё ягон асосҳои узнок буд, шумо мисол документ натонистед карда дар балниса будед, шумои депортация кардан дар он ҳолатҳо мешавад. Атак просто так гирифта депортация кардан намешавад. Депортатсиё аксарият то гостума қонун қабул накунад агар тариқи суд шудагӣ бошад, агар ягон кор карда депортация намешавад. Тариқи суд фақат админит карда мешавад депортация. суд кардам мо намедонистем ки моро суд кардан ё не. Вақте ки дания проверка кардем бо 5000 штраф доштем, мо ҳамин штрафам дарак надоштем, мо ҳеч нагуфтем. охи шумои бародар шумои ҳамин хел намекунанд, шумои гирифтан бурдан суд кардан, қоғазотона ба дасттон додан, дига хондед нахондед, таваккалтон ба худо шуд. ҳамин хешидака масалан основание нест, основание намешавад кардан. беасновани намешавад. Дар ҳамон ҳолате ки шумои суд кардагӣ буданд, шумо ҳуҷҷатотон 100% буд, шумои лекин суд кардану депортация кардан, он вақт карда мешавад ва дар дигар ҳолатҳо карда намешавад. Тамом, ташаккур. Майли, худо ҳифзтон кунад. бародарони азиз, охирон занги шумо ҷавоб хоҳам дод иншаалло. эҳтиёт шавед, ба ҳар ҳол гуфта мемонам редҳо хеле як редҳои сахт меравад. барои он худатонро эҳтиёт кунед, дар ҳар документ надошта бошед, дар ҳар паси кӯча бисёр нагардед, ҷои ҷамъиятӣ бисёр нагардед. ин охирон занг ман ҷавоб метиҳам. алло. Assalomu alaykum. Ва алайкум ассалом. Бахтовар бародар, ҳамин масъалаи гражданство, ҳамин падари ман гражданство гиранд, баъд додарои ман Тоҷикистон гражданство гирон метавонад ё наметавонад? додарои шумо агар то 18 солая бошанд метавонанд, вагарна наметавонанд. ҳозир админит кардан, фақат несовершенлетния аз онҷа гирифта метавонад аз Тоҷикистон.
одаме ки несовершеннолетний аттракцион бояд гиром метавонад хеле одамое чи наметавонад не калонаша наметавонад ҳозир гирифта пештар метавонист ё ҳозир наметавонад агар бозпрограмма дошта бошанд аттракцион гиром метавонад не наметавонад рвп не наметавонад наметавонад не майя раҳмада саломат мешавад як одамои наздик да ман хеле ва хеле бисёр занг зада истодан бародаро дар телефони дастии худи ман аз шумо маъзарат металабам имрӯз мо пахши мустақимро хотима мебахшем касоне ки ҷавоб нагирифтанд худо насиб карда бошад ҳафтаҳои оянда боз ман кӯшиш мекунам ки ба хидмати шумо ҳамватанони азиз бошам боқӣ дар амони худо бошед худо ҳифзатон кунад ҳар яке шумоя дар ҳифзу амонаш нигоҳ дорад